федератсияи байналмилалии ҷудо рейтинги олимпии ҷудочиёнро аз нав кард, чунки аз 11 то 13 январ дар шаҳри Доҳа мусобиқаи World Masters ба нақша гирифта шудааст. тибқи маълумотҳо дар ин чорабинии муҳташам аз ҳар як вазн 36 нафар ҷудочии беҳтарин бо дар назардошти бештари имтиёзҳо метавонанд иштирок кунанд. қаблан дар World Masters топ 16 ҷудочӣ аз ҳар як вазн ширкат меварзиданд. имсол федератсияи байналмилалии ҷудо тасмим гирифт то сафи иштирокчиёнро бештар намояд. ҳамин тариқ аз Тоҷикистон дар вазни 73 кило Сомон Маҳмадбеков, ки дар радабандии олимпӣ бо дарёфти 3202 имтиёз мақоми 14-умро ишғол мекунад, Беҳрӯзи Хоҷазода дар ҳамин вазн бо касби 2708 хол мақоми 17-умро ихтиёр кардааст ва Темур Раҳимов дар категорияи ҷамъи 100 кило бо дарёфти 1821 имтиёз дар зинаи 30-ум мавқеъ дорад. ҳуқуқи ҳунарнамоӣ дар ин чорабиниро пайдо карданд. ёдовар мешавем, ки варзишгари дигари тоҷик Комроншоҳ Устопирён, ки дар вазни 90 кило дар зинаи 26-ум ҷойгир аст, имконияти ширкат дар World Masters-ро дошт, вале бинобар ҷароҳат бардоштанаш дар ин чорабинӣ иштирок намекунад. айни замон Беҳрӯзи Хоҷазода ва Темур Раҳимов таҳти роҳбарии сармураббӣ Муҳаммадмурод Абдураҳмонов дар шаҳри Душанбе ба машқҳо фаро гирифта шуданд. Не фақат Сомон Маҳмадбеков дар Федератсияи Русия қарор дорад, чун мо ҳамагон медонем, ки ӯ дар онҷо зиндагӣ мекунад, машқҳош ҳамаш дар онҷо мегузарад. Фақат Сомон аз дастаи мунтахаб нест, дигар бачаҳо ҳама ҳаминҷо доранд. имсол шумораи иштирокчиён дар мусобиқа зиёд аст, яъне ин маънои онро дорад, ки рақобат барои холҳои олимпӣ ва зинаҳои ифтихорӣ шадид мешавад. дар мусобиқа иштироки 402 варзишгар аз 70 давлати дунё дар назар аст, вале дар он дастаҳои пурқуввати Ҷопон ва Кореяи Ҷанубӣ бинобар вазъи душвори эпидемиологӣ иштирок намекунанд.